Ассалому алайкум бинандагони азиз, хуш омадед ба канали мо. Ман бо шумо Овораи Ниҳон Километр ба канали Суат YouTube хуш омадед мегӯям. Умедворам ки ҳаматон сиҳату саломат ҳастед. Пеш аз видеоро сар кардан аз ҳаматон хоҳиш мекунем ки лайка бимонед ва гӯш мекунем ки чӣ мегӯм. Шахсоне ки дар сомонаи YouTube мехоҳанд ки блогерӣ ва мехоҳед пешравӣ кунед дар YouTube, бас ҳамин канал барои шумо. Канали монетизатсияи мо гиронай, сабшисваз кушодай, эфирш кушодай, метавонед канала харидорӣ кунед ва дар YouTube сум кор кунед. Барои ин канала харидан чӣ бояд кард? Рақамҳои рӯи экранда занг мезанед, дар хати алоқа мебуроед ва муомила мекунед, чахшах мекунед, дар бораи канал савол ҷавоб мекунем ва канала мехаред ва мо канала дар шумо афорид мекунем ва шумо пешравӣ мекунед. Видеои худтонро мепартоед ва ҳама муҳимаш ки мо шуморо течени як моҳ поддержка мекунем. Видеотонро сабшесва мемонем, падилид мекунем, лайк, комментария дар эфиромон мепартоем силкотонро ки мардум тамошо кунанд ва шумо даволен бошед дар канали харидагитон. Баъд каналҳои монетизатсия дорем ду намуд. Якта дорем 1300 подписчик, якта дорем 1600 подписчик. 1600 подписчикаш 22000 ай, а 1300 подписчикаш 20000 ай. Кадомеш маъқулай, рақамҳоро занг бизанед, муомила мекунед ва канала харидорӣ кунед ва пешравӣ кунед. Кадомеда видеои мо маъқул шуда боша, лайка бимонед, фикротонро бинависед ва дар охир гуфтанием ки кадомеда соати YouTube дар кораи соатҳои YouTube дорем. Метавонем ки соатотонро пур кунем, я соати мо 3 рубли ай. Дуюм кадомеда заявка шаги дуюмш атминит шидагай, метавонем шаги дуюмтона рост кунем, монетизатсияро гирён кардан дар дастон бидем. Боз чӣ корро метавонем? Видеотонро монтаж карда метавонем, аватар монда. Ишкилоб дар бораи настройкаи канало чӣ саволо доред, рақамҳоро занг бизанед, саволотонро ҷавоб медиҳем. Агар кадомеша наметавонед, мо шуморо ёрдам мекунем, фақат ба муомила, бо маслиҳат. Боқи худованд ҳаматон нигаҳбон боша. Лайкҳоро мечахем. Тоҷикистон ба пеш.